ғиёсуддин абулфатҳ умар ибни иброҳим Хайёми Нишопурӣ. Умари Хайём яке аз нобиғаҳои камназири таърихи башарият ва намояндаи барҷастаи миллати тоҷик мебошад. Хайём аз ҷумлаи он донишмандонест, ки илму фалсафа, риёзӣ ва тафаккури мантиқиро ба сатҳи нав бардошт. Дар соҳаи риёзӣ Хайём бо таснифи илмии муодилаҳои дараҷаи сеюм шӯҳрати бузург пайдо кард. ӯ барои ҳаллу фасли онҳо усулҳои геометриро пешниҳод намуд, ки то имрӯз арзиши илмии худро гум накардаанд. ин дастовардҳо нишон медиҳанд, ки тафаккури риёзии ӯ аз замони худ хеле пешрафта буд. дар астрономия Хайём яке аз роҳбарони гурӯҳи олимоне буд, ки тақвими ҷалолиро таҳия карданд. ин тақвим аз ҷиҳати дақиқӣ ҳатто аз тақвими григорианӣ бартарӣ дорад ва яке аз дақиқтарин низомҳои солшумории ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ин кор далели равшани пайвасти илм бо ниёзҳои иҷтимоӣ дар фаъолияти Хайём аст. бо вуҷуди ин шӯҳрати ҷаҳонии ӯ бештар ба шарофати рубоёти фалсафиаш ба вуҷуд омад. рубоёти Хайём пур аз андешаҳои амиқ дар бораи маънии зиндагӣ, озодии фикр, сарнавишти инсон ва ҳақиқати ҳастӣ мебошанд. Хайём инсонро ба зиндагӣ бошуурона, қадр кардани лаҳза ва андешаи озод даъват мекунад. умари Хайём асарҳои илмии рисола дар исботи муодилаҳои алгебравӣ дар соҳаи риёзӣ, оид ба муодилаҳои кубӣ, рисолаҳо дар илми астрономия, бахусус ҳисобҳои осмонӣ ва тақвим ва рисолаҳои фалсафӣ дар бораи ҳастӣ, ақл ва дониш таълиф кардааст. осори адабии умари Хайём асосан маҷмӯи рубоиҳои фалсафӣ, ки шӯҳрати ҷаҳонӣ доранд ва ба даҳҳо забон тарҷума шудаанд, ба шумор меравад. дар асарҳои баъдӣ маҳз тарҷумаи рубоёти ӯ ба забонҳои аврупоӣ, хусусан англисӣ, номи Хайёмро дар ҷаҳон машҳур гардонид. имрӯз ӯ ҳамчун пайвандгари илм ва шеър, ақл ва эҳсос шинохта мешавад. умари Хайём на танҳо шоири андешапардоз, балки олими бузурги тоҷик аст, ки бо илми дақиқ ва сухани пурмаънои худ дар рушди фарҳанги умумибашарӣ саҳми беназир гузоштааст.